тасаввур кунед ки як телевизори давлатӣ дар хизмати як ҳизб бошад. агар ки дар Тоҷикистон мо даъво дорем ки 6 та ҳизб будааст, ҳар ҳизб роҳбари худша дора, аъзоёни худша дора. то имрӯз ман фақат дар хотир дорам ки 5 дақиқа ёки 10 дақиқа барои як вакили парлумон, барои як роҳбари як ҳизб дар Тоҷикистон барнома медоданд, то ки чикор куна, гап зана, муаррифӣ бикуна ки барнома ҳадафи чи аст. аммо як телевизори расмӣ аз субҳ то шом дар хизмати ҳизби ҳоким, оё тибқи қонунҳо, меъёрҳои ҳуқуқӣ, тибқи санадҳое ки ҳаст, як ҳизб чунин қудрат дора? агар ки дошта боша, пас чаро ҳизбҳои дигар надоранд? савол ба роҳбарои анамо ҳизбҳо, агар ки айни замон моро мебинед, мешнавед ва шояд ба гӯши шумо мерасад, агар ки як ҳизби ҳоким чунин қудрат доштааст ки тавассути телевизори давлатӣ ба намоиш гузошта мешудааст барномааш, чорабиниш ёки он мулоқотҳое ки мекуна, пас чаро шумо намекунед? марҳамат кунед, метонед ки барои мардум бирасонед ки чаро шумо наметонед худтонро муаррифӣ карда.